سازه خوب زنده و سربلند باشیم باردارو. امروز 1 نوامبر ما قرار داریم ماشین بازار شهر دوشنبه در باردارو یک چند ماشین نرخ‌های دسترس ارزان و ارزنده پارتگیم ویدیو را نگذارنده با دقت تماشا کنید. کدام در کانال ما مهمون هستیم بدون پادپیسات سکنه زنگولچای کانال داشته باشید که هر یک نواری ما میپارتیم شما شیر بچه‌ها خبردار شید. باردارم از صدقه لایک‌های به پول بزنید به خاطر دودرکتون ژیلت نکنید. باردارم از صدقه چه خیلی کمی دونید در کانال ما شما 100 روزی بورنو گرفتید که مقدار چیپ‌ها گرینی کمه 3 تا جایزه و 120 تا کنورت‌های پولی با این کارت پریزو بسیاری بچیدن باردارم. خلاص باردارو اشمای تیرونا خواهش میکنم چیکار میکنه کدام یک دونه چیپتا میگه 45 10 تا بگیره یک تا توفا و نگفتن اونا که این 10 دونگه چیپتایی که شما بگیرین با برای خودش یک پریزای خچا داره بادا یعنی چیکار میکنه 10 تا یک تا فرق نداره کدام شو جایزه ما را برد کنی بولش در یک آیفون 17 پرو ماکس می ایسوبی دو درکت قبول میکنی نصیب باشه بین 3 4 ویدیو پاس باردارو رکامچای کوری مو یعنی سپانسری کوری ما میبریم میدونیم تماشا میکنیم دستگیری میکنیم رقمای ما هم آسانه 556 320 سالون نیست پارتن شما автоматиш филокчи бозӣ мошин ҳаматон да омад бурдбори хоне марамат бардаро боз як мошинчаи навбатӣ екладиста давм кузов ана хулас простойша бардаро свети бад нест надафта то 2000 ма простой мешаванд ё марамат ҳолати қафош светиш бад нест светиш бад нест хай бам пе қафо краска талаба свети смарак света светиш бад нест бардаро марамоз як ҳолати салон шавинем як ҳолати ана пеш мебинем абагреф сидени дошта бардаро коробка бошия механик 14 электро мотор шои кака объем мотор як гашта ё ду маромад ҳолати фартуки пеш мотор вагон часпонаем ва алло хулас нарх боша бардаро 36000 36 қимат нест додажон ка хам 36 бом марда ки макат 36000 сомон боз муомила мешава бардаро рақамо табугака 905 86 4 марама рақамо зернода занг дар тамос бурен марамат бардаро боз як мошинчаи навбатӣ Opel Duty объёмни тозаш буда иш нархи гарени дастрасош 99 ё 98 2000 сол буда бардаро хай ба амперо пеш ҳамивател фарош неста не ки фарои ро будошта бардаро лупадор марамат як гиди чарх мезанем марамат ҳолати қафош бардаро ма садқа бизанем аму лайкора нахуд чинем я лайко қадр надошта бошем марамат атсекои қафош ин қафош камтарак ним қаҷош задагӣ дошта бардаро страшни нест ҳолати салон хай нархш да арзанда потолокш кор дора коробка механик климат контрол до тарафа мултирул ё капо чои кака объем мотор 16 бардаро не ки ҳолати фартуки пеш қад стойкои ланҷрон ну зада буда бардаро нарх боша бардаро 35000 ака охири нарх моне қимат нест ака 35000 мега ака охири нарх монега хай биёем бо пеш савдо кунем бардаро мошин баъзе ҷояш мелиш пеличовка кода 1.5 сум расход дора мошине ки нақшда хабар мекунам арзанда рақамо табугака 93 424 47 70 марама рақамо зери нода занзай алохада бурем марамат бардаро боз як Opel Astra хечбеки навбатӣ нархи дастрас бардаро солош 98 будака солош 1998 сол бардаро видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед марамат як гирди чарх мезанем бардаро марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем марамат ҳолати багаж қафош не ки но зада буда бардаро лаганошам ҷуз да тағорош гирехтагӣ нест марамат ҳолати тараф як ҳолати салонш мебинем марамат ҳолати япшикош потолоки тоза ду дар пеш электропакет коробка боша механик биё капочак шока марамат як ҳолати мотор шане объем мотор 1.6 простой ҳолати фартуки пеш тоза стойкои ланҷрону нозада бардаро
чашкой пеш қафо гуфти гапо бари нест хай қафо надоран чашкой пеш доран кузуш тоза нарх боша бардаро 43000 сомон боз муомила меша рақаму тавен гӯя ка 915 02 26 37 марама рақаму зер намуда зан зан алоқада бурен бисёри мардум рости савол метан ки намешава ками ноҷунбида гапзанӣ нешеринар мо агар наҷунбем агар кор пеш намерава марамад бардаро старт бозии 45 нави химона сар додем метонен айҳози чекотона партофтан гирен айҳози ҷоотона бигирен ки миқдори чипто уже камуш мондагия чӣ хеле ки бардаро медонем бозии мо ҳар ҳафта гузаштаиса ба дастгирии беҳтарини шумо бардаро хаяка овозои моро аҳамият натем овозои мо камтар гирифтагия главни важни иҷава нестам важни шоҳҷоизотона чӣ хеле ки медонем бардаро дар шоҳидии мову шумо старти бозии пешинамона гузарондем бо ранги ҳарвақта кадоме шоҳҷоизаи мара бурд мекунам мебарам дар дари хонаш мемонам овозои мара бардаро аҳамият натем овозои мо гирифтагия ҷама важни нестам важни шоҳҷоизаи шумо сета шоҳҷоиза миқдори чипто гарени кам общи количествои чиптаи мо 3999 дона и чи яй и состави ки ман мондагим одамо медонем бардаро то 5-6 количествора мемонанд метонен айҳози чиптоотона харидорӣ кунем бардаро ҳаматонда омад ҳама каса газ метем бисёри мардум мегӯянд ки чихе ака мо чипта харидорӣ кунем осонай рақамҳои ватсапи мо бардаро ҷамъи 990 кунем 556 320 и рақами ватсапи кори моай салом бинависен чек кунам партен автоматӣ иштирокчӣ бозии мо мешин бардаро масадқа дари бозии мо шумо сета шоҳҷоиза 120 конвертҳои пулӣ бардаро сечкачаи пеши бозор тай наве сиданчаи биқагӣ пеши бозор ваз 2107 32000 пробег дора мошини ай автосалон як даст гаштагия приставид ки даги ҷои хеле састани дар бозор нестай шеринар мисол шербачама метонам ки брам дар 10000 хали мошин бихарам не ки чӣ дар кор мошини кашоли рехтагира 32000 пробег нархш 20000-30000 сомона нест шеринар ба камиш ай 50-60 сомон арзиш дорам ин олаф хитон медонед хай бисёри бардаро ай ман мошин бурд кардагиам медонанд чӣ хеле мошинаи зур-зуршон додагим то ҳозира хизмат кардесанд даже зорашон мекунам мегӯм ака клиентай намефурӯшиш нея мега ака хизмат дай мошин ба ҳамин хотир гапон надорум парто чека ози бардаро якм очира дирм берун мошинора шумо фақат тамошо кунед роҳат кунед бисёри мардум хитон медонед ки дирнои мошинора нишон наметавад ба кадом хотир усуш махфия не ки дирм берун матҳо лӯбои ҷоша биёин айма қабул кунед шураҷон рафтем дирм берунори мошинора нишонте родной бидайда намурдем 07 дидем ки 32000 пробег дора пачкай салон ахай дидем хрошидагӣ надора оли ку даридаги паридаги усубеса ин олафчой ки мошинае ки ман шумо да мемонам ин мардами хеле мичтад мекунанд ҳама дар ҳайронанд ки та айгиҷо меёӣ ин мошинора и ҳамаш ба хотири дастгирии беҳтарини шумоа ба ҳамин хотир чекапарто диди дар насиба намин 07 шид омади айма бурдиша бардарам асадқа ай сбс кадана салом даи чека парто уже тамом автоматии иштирокчии бозӣ мо меша миёи намин 07 ра айма мебарӣ
Хулас, ин ай шоҳҷоизаи главни мо у шумо мешавад шеринарки ба 45 см соҳиби нами сечкачаи буқагӣ мешавад. Коробкаш автомат, 4 дарш электро, обогрев сидени, асер, полный фул комплектация, лабовои антиблик. Бача, ин состави ки ман мондагим ягон зоти одами хеле мошинаи бақа намемонад. Ака медонам шербача ама S-класс нест, не ки обури ами сечкаи абёни ай S-класс та баланда. Ё не шербача, гапум хатоае. Хато боша дар комментария обязательно бинавис. Медонем ки ами састани дар бозор 75-80 таи 90 000 сомон ба ками шад. Ба ҳамин хотир чекапарто уже автоматии мошинча ай хидат мешавад. Деди мебарам дар дари хонат шербача мебарам меспорам. Диганам хеле вақтат хуш мегарди. Ҳамин навори мо бисёне 3000 лайк ва 5000 комментария бигира. Се каси шумора ман соҳиби 16 Pro Max мекунам рӯзи эфир. Ай эфир ҷудо мекунем насиб боша ба шоҳидии худтон рӯзи финал. Ҳамаро ҷобаҷо мекунем. Се каси шумора ман соҳиби 16 Pro Max мекунам. Ба ҳамин хотир стбс наки шербача лайк комментария чизе дори газ бите. Дигар стбс наки. Марҳамат бардаро, бисёри мардум Opel Astra Caravan хоҳиш мекарданд. Марҳамат. Солаш 2000 чанд аҷи? 2001 мошин гарени тоза, мошини хуҷандаи бадилпри. Хулас, нархшам хая қимат ҳам боша, беҳиматай солона ҳуҷҷат утилизатсия кардаги тайёр. Кондитсионери ях кор мекунам. Марҳамат, дискачои selection 4 балона кинав. Марҳамат ҳолати тараф. Марҳамат ҳолати тарафиш. Хай мошин фурӯшон ё мақсад як айгиҷо меёрани хелиёра ма ҳайрон. Марҳамат ҳолати тараф. кузуфиш нозада атсеко ганда тоза. Хай ош шава кадоме метонан шербачо ошам барои ки мол моли тоза. Марҳамат ҳолати япишко салона диден чӣ тоза. Марҳамат дар пеш электро регировка бакаои ду тарафа мултирул ченҷер дошта бардаро то майтафонои заводскои мултирулош кор мекунад. Коробка механик, кондитсионериш ях. Марҳамат ҳолати чашкои пеш, ҳолати фартуки пеш, стойкои ланҷрону, чашковарини стойкои ланҷрону ҳама ҷошда. Хулас, мотор инжектор ягон камбуди, ягон расход надора. Мошин солона ҳуҷҷат ҳама чӣ кара. Фақат меёй ҳай мекунӣ сумомети меброи мерай. Нархш чанд сум ака? 85 000 сомон. Боз муомила меша. Рақамо табук ака? 556 40 31 31. Марҳамат. Рақамо зери наводай занг алоқа дабрен. Марҳамат бардаро, боз як Toyota Fielder Caravan бардаро. Fielder яъне як универсал бардаро. Солаш 2007 сол, варианти SK. Мотори як гаш мушака. Мотори як гаш бисёри мардум як гаш хоҳиш мекарданд. Марҳамат бо нархи дастаст шохдор бардаро. Ака тренировка ҳуҷҷато чанд қай? Марҳамат ҳолати диско пачка 4 диска балон ягла. Тренировкаш боша як моҳай бардаро, як моҳи ровна тренировкаш мондагия шохдори заводской SK. Ана ҳуҷҷатҳои солонаш боша 4 моҳи дига мондагия бардаро. Не ки мошинча ака дизелни тоза бдаёз як ҳолати салон шумидем. Дар қафо электропакет, марҳамат ҳолати салон, потолокш тоза, бесключевой доступ, 4 дар электро, блокировка дар, коробкаш боша автомат, климат контрол. Бия капоча уй кака. Марҳамат як ҳолати моторш мебинем бардаро. Абиём мотор 1.8 дуал бардаро, ҳолати фартуки пеш нозада. Хай японко хушо медонем ки тоза мешавам бардаро. Нарх боша бардаро 88 000 сомон. Боз муомила меша. Тамом саате дастот будашкан ай чиқистира. Рақамо табук ака? 909 07 86 86. Марҳамат рақамо зери намодай занг алоқа дабрем. Марҳамат бардаро, боз як тамошини нархи дастаст кадом спед кад оша Toyota Corolla 6. Ҳамира бардаро будурен ди любой сайтора сомонтиҷи тай навесора бинен 180 то тай 200 000 ҳастай бардаро. Не ки ман нархи дастаст мемонам ба хотири чико мекунем шумо як донаи лайкора мезанем тамом бардаро. Марҳамат як иде чарх мезанем бардаро. Марҳамат тана шакр аст ка талаб нест бардаро. Марҳамат ҳолати балонои пеш 4 диска балон ягла хела тана шакр аст ка талаб нест. Мошин соли 2021 ай бардаро вагони. Ака бениҳоят қимат гуфте сабуд гуфтам биё ба як шарти сиёмкаш мекунем ки арзону ин арзонтар гирифтем гаричка демоде. Дар қафо электропакет, марҳамат ҳолати салон, салонш топ тоза, клёнка пеш кадаги тайёр.
4 дар электрорегировка бакаҳои бардаро, мошин сборкаи Америкаи бардаро, ду тарафа мултирул, коробка бош автомат, хай ручникҳои электрони монитор калон, климат контрол бардаро. Объем мотор 1.8 дуал дай. Маромат ҳолати фартуки пеш, маромат ҳолати тарафш. Эскаша ям варианти эскаш. Нарш боша бардаро 149,000 сомон, боз муомила мешавад. Ё рақамота бугака. 905 13 00 13 00 маромат рақамо зер нода занг алоқа дорем вариантҳои алишам да вариантҳоро интихоб кунед.